ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин яъне нокаут ТG қарор доред ва мо имрӯз дар бораи реаксияи ҷанговарон оиди ғалабаи Хуршед Назаров гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шта лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. Хуршед Назаров бо лақаби Good Boy соҳиби камарбанди Асия Young Eagles гардид ва акнун камарбанд худо хоҳад ба ватани азизамон Тоҷикистон меравад. Пас аз ғалаба реаксияи баъзе ҷанговарону мухлисон беканор буд. Ҳатто Муин Ғафуров аз чунин ғалаба дар ҳайрат афтода буд. Мураббии Фаридун ва Самандар Одилов, Раҷабали Баёнов: бо ғалаба табрик мекунам чемпион Хуршед Назаров. Журналист оиди варзиш ММА Баҳриддин Ҷалолов: табрик бародаро. Аҳтам Хокиров аз Сан-Франсиско: табрик додар. Азам Хокиров аз шаҳри Денвер: арзанда гашти додарам Хуршед. Файзали мерседесашро тайёр кун, додарро ноумед нагардон. Хуршедҷон, табрик рачка. Ҳамма каса файзи банде отметит кинед, чтоб дар аэропорт мерседесша биёра. Кани бинем ҳамҷа хита нишон кунед. Давлат Чӯпонов: табрик додарак Хуршед. Фарух аз Нью-Йорк: Хуршед Назаров, чуноне ки гуфтам, ту танҳо беҳтарин ҳастӣ. Фирдавс Зарипов: ҷанговари ташкилоти Аса Азам Ғафуров: табрик Хуршед. Ҳамчунин чемпиони ташкилоти Eagle FC Самандар Муродов: шери майдон. Зуршо Нурмаҳматов: боз як камарбанди дигар дар ҳисоби Тоҷикистон. Ҳамдастаи ӯ Ҷонибек Тоиров: арзанда гашти Хуршед Назаров, чемпиони Гран-при Аса Young Eagles. Додарҷон, шубҳа накардем, аммо маҷбур шудем арақ кунем. Ҳозир бошад дӯстон, ҳолати эълон намудани ғалабаи Хуршедро тамошо кунем. Судья номер 1 48-47. Судья номер 2 48-47. Судья номер 3 49-47. Единогласным решением судей одержал победу. Завоевал пояс чемпиона лиги в легчайшем весе. И остался непобежденным. ҳамчунин мухлисон низ дар берун баромада бо як овоз Хуршедро дастгирӣ карданд. мухлисое ки дар тоҷикое ки бигем дар шаҳри чечняё ки дар геди атрофи чечня зиндагӣ мекардем, овозҳои шумо бениҳоят мода дар кор буд. ҳазор раҳмат, омадем мухлисӣ кардем. овозҳои шумо тоҷик будан, якҷо будан нишон додед дар назди чеченӣ. ҳазор раҳмат ҳаматонда. имрӯз омаде балечӣ кардед. ба ҳар яки шумо миннатдор ҳастем, бародарое ки мисол раздевалка натонистем омада пеш Хуршед намондан. қариб ними стадион бигем бародарои тоҷикӣ хидмат буд. бо як бор дига мегӯям ки миннатдорем барои ҳаматон. хуб дӯстон, реаксияи шумо дар муҳорибаи Хуршед Good Boy Назаров чӣ гуна буд? Реаксияи худро дар комментария нависед. барои пешравии шабакаи мо лайки худро дареғ надоред. зангулачаро барои видеои навбатӣ нокаут кунед, то ки аз видеои навбатӣ хабардор кунад. ва агар шумо то ҳол ба шабакаи мо обуна нашуда бошед, обуна шавед, чунки ҳама рӯза хабарҳои ҷолибро мо пешкаши шумо мегардонем. раҳмат ки видеороликро то охираш тамошо кардед. дар видеои навбатӣ вомехӯрем. хайр. Tojikiston pape! Ay Tojikiston, hamadan salom, mardoi loi, bachoi Tojik, ay Tojik.